Давлат тарафдори ҳамон одаме бошад, ки ҳамон одам ҳақ бошад, на бой бошаду на камбағал. Ҳамон одаме, ки мисол ба кораш ки ҳақ бошад, бояд давлат тарафи онҳоро гирад, набояд тарафи бойгарию тарафи ки шинос бошаду аз рӯи шинос ин кор ҳал шавад. Бояд давлат аз рӯи қонун кор кунад. 1 августа худи ма қатъи ҳамин ҳолат дучор шид, барое ки ҳамсоям соли 93 то ҳозира хусумат дошт. Мавод тартиб дода бурдам, пешниҳод карда суда, ки гӯё ки дар 28-уми числа ҷанг шида боша, ки и ҷанг набуд, ягон ҳамсоя и ҷанга дарак надора. Ина ҳамира пешниҳод карда, файродум кардиям дар суд. Суд инамита мавода мебардора, мемона, мега, ки ма ай тарафи шекеде мавод тартиб додиям. Бо мегум, ки муҳтарам судья, ҳамун мавода бухон, ки ба чӣ мавод мара файрод кардиям. Суда мавода намехона, мебардора, мемона, мебардора, мемона. Қонун аввалан барои ҳама як аст, лекин дар шароити имрӯза инро чунин ҳисобида намешавад. Дар баъзе ҷойҳо қонунро аз рӯи қонун кор мекунанд ва дар баъзе ҷойҳо ин тавр нест, аз рӯи қонун кор намекунанд. По любому поводу я могу сказать, вот, что если есть, конечно же, у тебя деньги, то вопрос ты можешь решить, несмотря на то, что там стоит кто-то за твоей спиной или не стоит, да, более там состоятельный. Потому что в нашем мире правят деньги, которые и решают все. У нас сейчас даже болеть нельзя, если ты без денег. Тибқи ҳамин қарорҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст, ки ҳама дар назди қонун новобаста аз мансаб, аз вазъи иҷтимоӣ баробаранд ва аз ҳамин бармеояд, ки ҳамон дар мақомотҳои қудратӣ, суд, прокуратура, милитсия, новобаста аз он ки бой, камбағал, хурд, майда, агар ҳуқуқи онро вайрон кунанд, вобаста ба ҳамон қонунҳо рафтор, агар ҷинояткор ҳам низ бошад ё ки шахсе ки шикояткунанда ҳам бошад, ҳуқуқҳои онҳо ҳимоя карда мешаванд ва ӯҳдадории онҳо фаҳмода мешавад ва ҳама соф дилона ба ҳама як рафтори баробарро нишон медиҳанд. Чандин одамо ҳам хеле ҳамсӯҳбат шудам ва гуфтанд, ки корҳои мо ба ҳамин судҳо афтодаасту, вале ба мо, ки аз оилаҳои камбизоате меоем, ки шароит хуб надорем, ба мо аҳамият намедиҳанд, мегӯянд. У меня был случай, меня как бы несправедливо оскорбили, я сам проходил через это. Куда нужно было, я написал, и благо нашему правительству, что действительно за меня заступились, и правосудие все-таки состоялось, и многие к этому убедились. К сожалению, наши люди вот не знают свои права и не знают, куда писать, и боятся вообще писать. Вот хочу объявить всем гражданам Таджикистана, что не бойтесь, не бойтесь отстаивать свои права, не бойтесь писать, потому что, слава богу, есть кому о нас позаботиться. Самое главное, что нужно знать, куда писать и где заявить.